Ба номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 50-уми шоҳ асари таърихи миллат, Шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ. Омадани Зол ба назди Меҳроби Кобулӣ. Чунон буд, ки рӯзе чунон кард рой, ки дар подшоҳӣ биҷунбад зи ҷой. Бурун рафт бо вижа гурдони хеш, ки бо вай яке будашон рою кеш. Сӯи кишвари ҳиндувон кард рой, сӯи Кобулу Дамбару мурғу мой. Ба ҳар ҷой гоҳе биёростӣ, маю руду ромишгарон хостӣ. Кушода дари ганҷу афканда ранҷ, бар оину расми сарои сипанҷ. Зи Зобул ба Кобул расид он замон, гурозону хандондилу шодмон. Яке подшо буд Меҳроб ном, забардаст бо ганҷу густурда ком. Ба боло ба кирдори озода сарв, ба рух чун баҳору ба рафтан тазарв. Дили бихрадон дошту мағзи радон, ду китфи ялону ҳуши мӯбадон. Зи Заҳҳоки тозӣ гуҳар доштӣ, зи Кобул ҳама буму бар доштӣ. Ҳаме доду ҳар солу бо сому сов, ки бо вай ба размаш набуд ҳеҷ тов. Чу огоҳ шуд аз кори дастони Сом, зи Кобул биёмад ба ҳангоми бом. Або ганҷу аспони ороста, ғуломону ҳар гунае хоста. Зи динору ёқуту мушку абир, зи дебои зарбафту хаззу ҳарир. Яке тоҷи пургавҳари шоҳувор, яке тавқи заррин забарҷаднигор. Сарон ҳар ки буданду Кобул сипоҳ, биёвард бо хештан сӯи роҳ. Чу омад ба дастони Сом огаҳӣ, ки зебо меҳе ояд андар меҳӣ, пазира шудаш Золу бинвохташ, зи оин яке пойгаҳ сохташ. Сӯи тахти пирӯза боз омаданд, кушода дилу базмсоз омаданд. Яке паҳлавонӣ ниҳоданд хон, нишастанд бар хони ӯ фаррухон. Гусорандаи май май оварду ҷом, нигаҳ карду Меҳроб дар пури Сом. Хуш омад ҳамонош дидори ӯй, дилаш тезтар гашт бар кори ӯй. Аз он донишу рою меҳроби гурд, бигуфт он ки ӯ зод ҳаргиз намурд. Чу Меҳробу бархоста аз хони Зол, нигаҳ кард Зол андар он бурзу ёл. Чунин гуфт бо меҳтарон Золи зар, ки зебандатар зин кӣ бандад камар? Ба чеҳру ба болои ӯ мард нест, касе гӯи ӯро ҳамовард нест. Яке номдор аз миёни меҳон, чунин гуфт бо паҳлавони ҷаҳон: паси пардаи ӯ яке духтар аст, ки рӯяш зи хуршед некӯтар аст. Зи сар то ба пояш ба кирдори оҷ, ба рух чун биҳишту ба боло чу соҷ. Бар он суфти симин ду мушкин каманд, сараш гашта чун ҳалқаи пойбанд. Рухонаш чу гулнору лаб нордон, зи симин бараш раста ду норвон. Ду чашмаш басони ду наргис ба боғ, мижа тирагӣ бурда аз парри зоғ. Ду абрӯ басони камони тароз, бар ӯ тӯз пӯшида аз мушки ноз. Агар моҳ ҷӯйӣ, ҳама рӯи ӯст, вагар мушк бӯйӣ, ҳама мӯи ӯст. Биҳиштест сар то сар ороста, пуророишу ромишу хоста. Баровард мар зол ро дил ба ҷӯш, чунон шуд ки аз ӯ рафт орому ҳуш. Ки аз некӯӣ мард эйдун бувад, ба некӣ аз ин зода худ чун бувад. Шаб омад дар андеша биншаста зор, ба нодида баршуд ба ҷон сӯгвор. Чу зад бар сари кӯҳу бар теғи шед, ҷаҳон шуд басони булури сапед. Дари бору бикшод дастони сом, бирафтанд гурдон ба заррин ниён. Дари паҳлавонро биёростанд, чу болои пурмоягон хостанд. Ҳаме рафт Меҳроби Кобулхудой, сӯи хаймаи золу Зобулхудой. Чу омад ба наздикии боргоҳ, хурӯш омад аз дар ки бикшой роҳ. Сӯи паҳлавон андарун рафт гав, басони дарахте пур аз бори нав. Дили зол шуд шоду бинвохташ, вазон анҷуман сар барафрохташ. Бипурсид, каз ин ман чӣ хоҳӣ, бихоҳ, зи тахту зи муҳру зи теғу кулоҳ. Бадӯ гуфт Меҳроб: кай подшоҳ, сарафрозу пирӯзу фармонраво, маро орзу дар замона якест, ки он орзу бар ту душвор нест. Ки он ба шодӣ сӯи хони ман, чу хуршед равшан кунӣ ҷони ман. Чунин доду посух, ки ин рой нест, ба хони ту андар маро ҷой нест. Набошад бадин сому ҳамдостон, ҳамон шоҳ чун бишнавад достон. Ки мо май гусорему мастон шавем, сӯи хонаи бутпарастон шавем. Ҷуз аз ҳар чӣ гӯйи ту посух диҳем, ба дидори ту ройи фаррух ниҳем. Чу бишниду Меҳробу кард офарин, ба дил золро хонд нопокдин. Хиромон бирафт аз бари тахти ӯй, ҳаме офарин хонд бар бахти ӯй. Чу дастони сом аз пасаш бингарид, сутудаш фаровон чунон чун сазид. Бар ӯ ҳеҷ кас чашм нагмоштанд, мар ӯро зи девонагон доштанд. Аз он кӯ на ҳамдину ҳамроҳу буд, забон аз сутуданш кӯтоҳу буд. Чу равшан дили паҳлавонро бадӯй, чунон гарм диданд бо гуфтугӯй. Мар ӯро ситуданд як як меҳон, бузургону номоварони ҷаҳон. Зи болову дидору оҳистагӣ, зи боистагӣ ҳам зи шоистагӣ. Дили золу якбора девона гашт, хирад дур шуд, ишқ фарзона гашт. Сипаҳдори тозӣ сари ростон бигӯяд бар ин бар яке достон. Ки то зиндаам чарма ҷуфти ман аст, ҳама чархи гардон нуҳуфти ман аст. Арӯсам набояд ки раъно шавад, ба назди хирадманд расво шавад. Аз андешагон зол шуд хастадил, бар он кору бинҳоду пайваста дил. Ҳаме буду печону дил аз гуфтугӯй, магар тира гардидш зин обрӯй. Ҳаме гашт якчанд бар сар сипеҳр, дили золу оганда яксар зи меҳр.